салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтараку бозам навори имрӯз аст анами намуд платиёи фасони поёншон расткушони омадай размиро 46 то 56 духтаро ҳастай. Нархошон 300 сомонӣ. Нархи донашай оптон гирен духтаро бо ёра арзон мекунем духтаро. Ина болода ба ниёра мепрасидем се та ранги дигараш омадаги даставкам дорем. ёни духтарако 300 сомонӣ. Суроға духтаро 12 дар розаи тараф тило бозор 6 қатор духтаро. Бисёр суроға мепрасидем. Суроға мо кам дорем. Ина духтаро бойни намудушам аст. Рангош ҳар хела ҳай. Ҳама рангаш ҳаст духтарако. Телефоно далам. Даставкам ҳаст духтарако. Духтарако я бора наздик пешакоша нишон остинашон нишон тим кати пешош. Нигоҳ кунед хеле метражни дорад. Марачои ручной дасти духтаро. Корои дасти яъне. Суроға духтаро магазини Гул Норахон мепрсем нишон метиҳам. Материало ё духтаро королевский велюрай. Королевский велюри якум сорта духтаро чанд қапи безеб нестай ранги дига материало борем. Духтарако бойни намудое ко омадагиян кароткиян. Нигоҳ кунед. Не сеюм рангшай. Ишам аҷоиб буд фасон. Нархошон духтаро 220 сомонӣ, брикошон киёшай. Размеро стандарт 46 пуш то 52 пуш духтарако мешавад. Размеро стандарт я? 48 Не платиём духтаро диёро на омадай гучиё кати 48 то 54. 54 ҳастай нархиям 210 сомонӣ духтаро. Платиёи новинкаи ғафсакаки зимистона.